ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикони муҳтарам, дӯсторони сомонаи канали Автотв, мардуми ютуб, мардуми ғариб, мардуми сарбаланди тоҷик. Имрӯз 14 декабри соли 2024 навор кардем баҳри шумо. Рости гап аз навори кардагӣ имрӯзон, аз тамошои кардагиш, яъне ки шумо пушаймон намешавед дӯстон. Хона ҳаст аз 105 000 сомонӣ сар мешавад, ки капекай то 470 000 сомона ҳастай. дӯстон ба ҳазур бошед, хулас навори имрӯзаро ба ҳазур тамошо кунед. Агар ки шумо дошта бошед мақсад хона ёки мошин ёки замин барои дар эълон гузоштан, барои савдо кардан, марҳамат метавонед ба рақами муроҷиат кунед. Насиб бошад дар наворҳои оянда мисли ҳамин инсоно мегирем, эълонтон мекунем дӯстон. Фирефтаи ҳар кас нашен дӯстон. Хуласи гап навора ба ҳазур тамошо кунед. Касе ки дами канал нав омаге, агар меҳмон боши бародар, як донаи лайк дами канал ҳатман обуна мешавем дӯстон. Ба ҳазур бошед, навора тамошо мекунем. салом як бор дигар дӯстон. ҳами акада хона лозим аз ноҳияи қубодиён ёки шаҳри Туз, хона дар кор то 200 000 сомона. Агар каси дошта боша срочно савдо кардан хоҳа, марҳамат, клиенти тайёр, қатиш занг занем, муроҷиат, яъне ки муомила. Хуласи гап дӯстони азизи ман, то 200 000 мега зур мерасад. аз шумо хоҳиш бардорани азиз, яъне ки сексия дар кор неста, мега фақат хонаи заминӣ. Марҳамат дошта бошед, занг занед акада. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област қарор дорен ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати Акаи Нозим зиёда аз чанд солҳо оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. Барои шумо 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, дар як ҳафта ба Торкистон мерасонанд. азиз, мақсад ҳар ҳафта боршон ба Торкистон сафар мекунанд. аз уми канали мо ба ширкати Акаи Нозим муроҷиат кунед. чанд солҳо стажи коридор ҳамроҳшон кор кардем бардор азиз. мақсад ба дили пир аз уми канали мо Савдо ТВ ба ширкати Акаи Нозим муроҷиат кунед бачаҳо азиз. ба эълони якуми имрӯзон мегзарем шербачо. эълони якумон хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, ки цокалния бардоро 38 метри квадрати, як комнатагай, однох комнатни мега, дар 8 микрорайон, нархш 165 000 сомонӣ. хона тамоми санъат шихати. ина бинен, айни ҳол ҳеҷ кас зиндагӣ намекунад, хона таппа тайёр. хулоси гап ба фурӯш гузошта шудагай. рақамон 129 48 23 23 WhatsApp ва ҳамдастӣ срочно фурӯхта мешавад. наваре мошидагия мега теплия полиш, хулас оби гарм ханак дора. адресаш 8 микрорайон, мактаби болоёхат даму тарафо. хулас касе ки аз Хуҷанд боша мефаҳма ин чизора. харидори аниқ мега телекунитон, яъне ки зангават кунед, харидори аниқ конкретни. рафта хонаро аз наздик бибинен, бо насиб боша шумо да ягон сум дига арзон мекунам ета. ба эълони димон мегзарем. инак дӯстони беҳтарини ман, эълони димон хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Уртабуз мега. деэтажаи хона деэтажа, ду комната дорад. обши 3 сотиқ замин дорад дӯстон, гирдванаш маҳкам кардага, дарахтои мевадиҳандам дорад. нархша 200 000 мега акамон. рақамон 118 23 67 63 WhatsApp ва ҳамдастӣ марҳамат метавонед муроҷиат кунед. хона қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Уртабуз, шарора, яъне ҳамтарафода, 3 сотиқ замин, деэтажа хона. бунгоҳи тиббӣ дора, яъне ки аптека, магазин, мағоза ҳамаш ҳаст. масъалаи об светш рӯзашта ай 3 то 5 соата об меямега. хулас ҳуҷҷатош 100%, нашоти ҳуҷҷатои 1 грамм фикр накунед, бекам буд, яъне ки ҳуҷҷатош болотар мега. мол бозораи шарора, наздик кирпичзавод. маълумоти бештар марҳамат зангшон мезанед. ба эълони сеимон мегзарем. шерои нар. эълони сеимон хонаи фурӯшӣ боз дар Ҳисор, маҳаллаи Уртабуз, як комнатага 6 сотиқ замин дорад. нархша 120 000 сомонӣ. чихел ки дар аввали навор гуфтам, аз идам бародарҷоно хонаҳои арзон ҳаст. 3 комнатага ки 105 000 сомонӣ мега. хонара мебинӣ, ҳушат меравад. хулас рақамон 190 09 08 94 WhatsApp ва ҳамдастӣ. дар шаҳри Ҳисора, ҷамоати шарора, маҳаллаи Уртабуз, иборат аз 6 сотиқ замин, як дархона фурӯхта мешавад. нархш 120 000. об дорад, документиш 100%, гирда атрофаш маҳкам кардагӣ, боз муомила дорад. харидори аниқ бошӣ, агар бардор рафта аз наздик бибин, таби дилат боша, қати соҳибхона чахчах ки бардор бо ягон сум дига арзон мекунад. ба эълони чорумон мегзарем. инак дӯстон, эълони чорумон хонаи фурӯшӣ боз дар Ҳисор, ки 4 комнатагай дӯстони азизи ман.
8 сотиқ замин дорад, яъне ки ремонти хона айни ҳол 100% нест. Чӣ хитон ба чашми сар дидистен. Да нарх навош арзанда. Симчуор ахтон десембр доро иҷада свет, яъне ки ҳаст, масъалаи свет проблема нест. 145,000 рақаму 988 92 34 34 WhatsApp вам дази. Срочно маҳаллаи Балшевни мега аз район аз тарафи шаҳри Нав 8 сотиқ замин дорад. Ба мошина мега боша алиша мешава. Хулоси гап срочно харидори аниқ боша, бо хушруак муомила кунем. Обу свет дора мега якам ба давони худш гуфтасай обу свет ҳастай. Ремонт 100% нест некин. Марҳамат касе ки аз Ҳисор хонахар ҳаст, адресоша гуфту мардоро маҳаллаи Балшевни мега. Марҳамат 8 сотиқ замин дорад. Боз муомила хулос. Ба элони панҷумон мегзарем инак. Элони панҷумон хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Муъминобод. Бардорои Муъминободи и хона дам тарафои шимои хулоси гап. Декомнатага 4 сотиқ замин дорад. Нархаш 190,000 сомонӣ. ҳолати хонаро бардоро хитом бибинен. Гуфтум дар аввали навор ки аз тамошо кардани ҳамин навор пушаймон намешавем. Хулас рақамош 987 11 36 02 WhatsApp ба ҳам дастӣ. Хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Муъминобод, кӯчаи Фирдавсӣ, 4 сотиқ, дудархона, калдор, бания, ҳоҷатхона, гирдаш маҳкам, ҳама шароиташ қатъия. Медрои зиндагӣ мекунӣ бардор. Гулак санга мегири миёй зиндагӣ мекунӣ. Наздикишта мактаб шидестай мега. Мактаб ҳаст не? Мактаб шидестай бардоро. 4 тараф маҳкам. Дӯстон агар ҳамин навор махқул шуда боша, бари миннатҳо як донаи лайка фаромӯш намекунед. Марҳамат шумо ҳам дошта бошед хона, мошин, замин, чизе ки барои савдо муроҷиат кунед дар рақамои мо. Ба элони шашумон мегзарем инак. Элони шашумон хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ҷалолиддин Балхи Румӣ, яъне ки дар Калхозобод мегад. 4 комнатага дӯстони азиз, 4 комнатага 8 сотиқ замин дорад. Нархаш 190,000 сомонӣ. И хеле хонаро бардору танҳа Автотв ба шумо пешкаш мекунад. Дата рақамоша мондагием дӯстони азиз 908 80 70 02 WhatsApp ва дастиш боша 884 98 23 23 дастӣ. Харидори аниқ илтимос занг бизанен. Касе ки харидор нест беҳуда занг назанен. WhatsAppаш дар рақамҳои охираш 80 70 02. Срочно фурӯшай дар ноҳияи Калхозобод. Дар хона як калдори калон ва кухни, тандурхона ва бания ҳавли 8 тонага. ҳавз ҳам ҳастай. ҳавзи 7 тонага узр 8 гуфтам ҳастай. обши хона ҳамин хел. нархаш 190 та. боз муомилаи хуб мешава мега. ина марҳамат. дӯстон, касе ки ба забони англисӣ ҳавас дорад, хулоси гап бихоҳад ки ман забони англисиро биомӯзам бе ягон муаллим, бе ягон ҷо дар таълим гирифтан через онлайн мегзарад дарсо бардоро. Онлайн класс мега. English онлайн класс бо устодони таҷрибадор. ина марҳамат, касе ки забони англисиро меомӯзам мега. рақамҳои акора мондагием ҳамин инсонҳо дар ҳақиқат хулас конкретни забони англисиро медонанд. занг зане, касе ҳавас дошта боша англисиро бихоҳ ёд бигирӣ. марҳамат ки дӯсти азиз. ба элони ҳафтумон мегзарем инак. элони ҳафтумон хонаи фурӯшӣ дар Данғара. анами элона гуфти савдом аз 105,000 дар Данғара маҳаллаи 16 Қуруқсой мегад. хулас 3 комнатага 8 сотиқ замин дорад. замини худш басандаи бардоро. нархаш 105,000 сомонӣ. рақамо 005 11 79 12 WhatsApp ва ҳам дастӣ. седархона дуташ тапа тайёра, якташ камтара беремонтаракай. 8 сотиқ замин, об свет ҳаст, ҳамаш гузарондагӣ. мактабшам сохтмонаш саршидай. Данғара 2 километр. документош қарор дорад, сертификат. документо қарор қатъи сертификат аст. ҳамаш. ина марҳамат, харидори аниқ боша бардорҷонон. дар Данғара 105,000 мега. рафта хонаро аз наздик бибинем ба чашми сар. агар маъқултон боша калитои хонаро ай дасти яка бигирен. ина марҳамат, ҷелян доштагиҳо занг биза дер накунед. ба элони ҳаштумон мегзарем инак дӯстони беҳтарин. элони ҳаштумон хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рудакӣ, як комнатага дар якум этаж, яъне ки 40 метри квадратӣ. нархаш
60000 сомонӣ. Ремонт 100% нест бардор гуфтам онум. Ремонт 100% нест. Рақамон 187 77 72 46 WhatsApp дасти марҳамат. Секални этаж, яъне ки мақсад секални ам пасти бадам нест бардор. Трезаи калон дорад. Ҳамаи хонаҳо треза дорад. Дару трезааш часпондагӣ, монтаж, падабой кадагӣ, об свет доимӣ, канализатсия шаҳрӣ, як хонага. яъне ки падоби ду хонага, агар ду хонам мақсад карда мешавад амира. Срочно фурӯхта мешавад. касе ки аз ноҳияи рӯдакӣ хонахар ҳаст, ина марҳамат кинед дӯстони азиз. боқӣ монда маълумотро через WhatsApp ёки дастӣ метавонед ки занг бизанед, боз муомила карочи. ба эълони ныҳмон мегзарем. инак эълони ныҳмон хонаи фурӯшӣ дар Хуҷанд, чорқдарон мегӯяд дӯстон. ду комнатага дар якум этаж. Квадратишда гап надорум бардоро. ҳолати хона, состоянии хона бад нест. сафед чотка ама кааги бания мания души сусамаш хубай. нархша 170000 мега бардоро. ҷои беҳтаринда қарор дорад айни ҳол хона 190000. рақамо 815 29 11 дӯстон. WhatsApp дастӣ метавонед занг бизанед, муроҷиат кинед. об свет ҳастай. магазин, аптека, мактаб, боғча, садик, беморхона ҳамаш ҳастай. дар гирди гӯшаш. хулоси гап ина марҳамат документу 100% 58 метри квадрат. квадратиш калонтар, ду комнатага дӯстон. об свет 100% проблема нест. хулос метавонед акада муроҷиат кинед, рафта хонара боз бибинед аз наздик. ба эълони даҳами имрӯзаон мегзарем шербачаҳо. эълони даҳамон хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Истиқлол, ду комнатага дар чорум этаж, айни ҳол 69 метри квадратӣ дар якум микрорайон. нархша 105000 каданакамон. ҳолати хонаро бардор хутун ба чашми сар дидесен. ҳолатша состояниша хунлас. хонаи хеле зури бадам не. хона хоксорона дӯстон. хонаи хоксорона. яда ҷош хай хулас ремонт кардан дар кор аст, не ки 70% ремонт дорад. 105000 рақамо 202 0928 дӯстон. рақамои омӯбайлшаи хонаи фурӯшӣ воқеъ дар вилояти Суғд, шаҳри Истиқлол, якум микрорайон, доми д дар чорум этаж. квадратиш 69 метри квадратӣ. нама раҳмат, касида махул боша акада занг бизанед. ба эълони 11-мон мегзарем дӯстони азиз. эълони 11-мон хонаи фурӯшӣ боз дар Ваҳдат. хонаҳо ҳам хел кардагие ки бардоро як хонаи қиматтар аст. хулас дар охири навор гузоштагиам. дар Ваҳдат бозорчаи Гулистон мега ҳамон тараф буда. хулас ду комнатага дар чорум этаж 46 метри квадратӣ. рақамо акаун 005 33 88 15. нархша акаун хонаро 190000 сомонӣ карданд. хона дар тарафи бозорчаи Гулистон қарор дорад. дар чорум этаж. доми новостройка, яъне срочно пул дар кор шида мега. алиш намеша беҳуда. ради интерес, касе ки мақсад интерес дорем, ку як занг бизанем. ради интерес аз шумо хоҳиш бисёр мада нависондан ки ака ғам омета харидор неста, яъне ради интерес боша, мақсади гап занг назанед дӯстон. ба эълони 12-мон мегзарем дӯстони азизи ман. эълони 12-мон хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, Ҷимтепа мегӯяд. хонаи беҳад хуб. 3 хона, калидор, 4 сотиқ замин, обши квадратиш 65 метри квадратӣ. нархиш 470000 сомон мега акамон. бо арзон мешава ҳатман аз номи канали Авто ТВ агар ки шумо занг бизанед. рақамо 98 44 69 60 дӯстон. WhatsApp дорад. подвали дем анаиҷада. хулас ҳолати хона ҳамин состояниш ҳамин хел. хона дар ноҳияи Фирдавсӣ, ҷамоати Ҷимтепа, деҳаи
дарёбод мегӯяд. Аз Корвон 5 километр, аз Пост 2 километр, аз Гипразем 4 километр. Яъне ки ҳамин хеле разница дорад ҳамин хона. Чойлобкаги ангурам дора шербачо. Хона ҳавли 4 тараф маҳкам стяжка кардаги чотка об гузаронаге. Фақат ки харидори ани боша биё хонаро бибина аз наздик документу 100%. Харидори ани боши марҳамат ки бародар желаем табид. Дӯстон расидем ба анҷоми барномаон. ҳаминҷа видеомон тамом мешавад. Аз шумо миннатдор ҳастам ки навори имрӯзаи маро тамошо кардем. Рақамҳо барои реклама. марҳамат, хона дорӣ, мошин дорӣ, чӣ молу маҳсулоте ҳаст, авиакассо бардоро шумо метавонед ки ба мо муроҷиат кинед дар наворҳои оянда. Мисли ҳамин инсоно мегирем, эълонтон мекунам. Ташаккур то ҳамин дам ба мо будед, навори моро тамошо кардед. Аз шумо миннатдор. То наворҳои оянда худованд ёру мададгортон бошад. Паноҳтон ба худо, дӯстони азиз.